Салом дӯстон, бо шумо ҳастам Маҳмад Амин Назруллоев ва дарси имрӯзаи мо ин дарси навда аст. Пояе ки дар он мухча, баргҳо инкишоф меёбанд, навда номида мешавад. Навда аз поя, буғум ё байни банд, мухча ва баргҳо иборат аст. Сохти навдаро мебинем ва дар инҷо мефаҳмонам ва қоидаҳош дар инҷо омадагӣ. Ира бояд аз ёд бикунем. Навда аз кадом қисм иборат аст? Якумш гуфтем қисмаш чие? Поя. Дар поя ҷойгир аст чи? Барг. Ҷое ки барг пайваст мешава, ира мегӯянд банд. Ҷое ки барг бо поя пайваст мешава, ира мегӯянд чи? Банд. Ҳамхалил бандҳо дар поя чандта аст? Бисёр аст. Масофаи ду бандро мегӯянд чи? Байни банд. Кунҷи пайвастшавии баргро бо поя, нами кунҷа чӣ мегӯянд? Бағали барг мегӯянд. Инчунин дар поя мухчаҳо ҷойгир аст. Мухчаҳо агар дар нуги навда ҷойгир шуда боша, ира мегӯянд сармухча. Ва мухчаҳое ки дар паҳлӯҳо ҷойгир аст, ира мегӯянд чи? Бармухча. Аз ҳисоби сармухча навда дароз мешавад ва аз ҳисоби бармухча навда чи? Калон мешавад. Ба тарафҳо калон мешавад. Ва қоидаҳош дар инҷо омадагӣ, ира бояд шумо чӣ кунед? Аз ёд бикунед. Дальше мерем. Намудҳои пайвастшавии барг дар поя. Се намуди пайвастшавии барг дар поя ҳастанд. Якум намуди пайвастшавии пайдарҳам ё навбатӣ, ё ки спиралиш мегӯянд бо пайвастшавии рӯбарӯ ё мутақобила ва пайвастшавии чи? Ҳалқагӣ. Пайвастшавии навбатӣ дар бед, ҷавдор, тус, настаран ва гулхор дида мешавад. Пайвастшавии рӯбарӯ дар заранг ё суман, ёз, фарк ё газна дида мешавад ва пайвастшавии ҳалқагӣ дар чилбанди оддӣ дида мешавад. Ҳозир схематически мефаҳмонам. Пайвастшавии пайдарҳам расмаш омадагӣ да инҷо омадагӣ. И чӣ маъно дорад? Вақте ки поя бошад, дар ин поя якта банд боша, аз ҳамин банд якта барг бирояд. Бода кандир болотар кашо, як банди дигар, аз инҷарам чи? Якта дигар чи? Банд мебирояд. Барг мебирояд. Яъне ки аз як банд як барг месабзад, ира мегӯянд пайвастшавии чи? Пайдарҳам. Ира мегӯянд чи? Пайвастшавии чи? Пайдарҳам. Вақте ки аз як банд якта барг мебирояд. Пайвастшавии рӯбарӯ вақте ки дар поя аз як банд дута барг мебирояд. Аз як банд чи? Дута барг мебирояд. Ина мегӯянд пайвастшавии чи? Рӯбарӯ. Ё ки пайвастшавии мутақобила. Калимаи мутақобила мақсад ҳамдигарашон нигоҳ кардан, мутақобила мегӯянд. Ё ки мутақобила. Ва пайвастшавии чи? Ҳалқагӣ. Вақте ки аз як банд, ина дар расм омадагӣ иштаги аст. Вақте ки аз як банд боша, агар якчанда чи? Барг мебирояд. Аз дута зиёд мебирояд. Ира мегӯянд чи? Пайвастшавии чи? Ҳалқагӣ, ки дар чилбанди оддӣ дида мешавад. И буд намудҳои пайвастшавии барг дар поя. Сохти мухчаро изучат мекунем. Якум бояд мо бифаҳмем ки мухча чанд хел мешавад. Мухча аз ҳисоби сохти даруниш ду намуд мешавад. Якумаш
сохти мухча. пеш аз оне ки мо мухчаро разбират мекунем, бояд мо бидонем ки мухчаҳо аз рӯи сохти дарунияшон ду намуд мешаванд. ин мухчаҳои нашвӣ ё мухчабарг ва дар даруни онҳо чӣ ҷойгир аст? Баргҳо ҷойгир аст. ва мухчаҳои генеративӣ ё мухчагул дар даруни онҳо чӣ ҷойгир аст? Гул ҷойгир аст. сохти берунияшон нигоҳ кунем, мухчаҳо бо пулакчаҳо пӯшонда шудааст ва дар дарунашон чӣ доранд? Поячаи ҷанинӣ доранд, баргҳо доранд ва гулҳо доранд. Вобаста аз кадом намудш аст? Гулҳо доранд ва мухчаҳои чӣ ҷанинӣ доранд. дар нӯги ҳамин пояча конуси сабзиш аст. Конуси сабзиш аз бофтаи ҳосилкунанда иборат аст ва дар натиҷаи тақсим шудани ҳамин бофтаҳо навда чӣ мешавад? Дароз мешавад. Схематически фаҳмондагим дар ин ҷо сохти берунияшон бо пулакчаҳо пӯшида шудааст. Пулакчаҳо вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунанд ва сохти дарунияшон вобаста аз кадом намуди мухча буданд мешавад? Мухчабарг ё мухчагул, аз поячаи ҷанинӣ ё ибтидоӣ, аз баргҳо ё гулҳои ибтидоӣ, аз мухчаҳои ибтидоӣ иборат аст. Ва чӣ тавре ки гуфтам, дар поячаи ибтидоӣ конуси сабзиш ҷойгир аст ва аз бофтаи ҳосилкунанда иборат аст, ки дарозшавии чӣ? Мухчаро таъмин мекунад. Ва агар дар ин расм нигоҳ кунем, сохти мухчабарг борики дарозай ва сохти мухчагул бошад, паҳми калта мебошад. Инҷа расморо бинеда, маълума ин савол метавонад ки биёяд. Фарқияти мухчабарг аз мухчагул. Аз мухча инкишоф ёфтани навда. яъне ки мухча худаш чӣ аст? Мухча ин навдае ки ҳоли инкишоф ёфтагӣ неста, ин навдаи ҷаниние. яъне ки метавонад ки ҳар як мухча як навдаи нав пайдо шавад. чӣ тавр мо метавонем ки бинем, наблюдат кунем ки чӣ хел аз мухча як навдаи нав мебарояд? Барои ин мо як навдае ки дастаи мухча дорад чӣ кор мекунем? Мебурем ва дар даруни об мемонем. Аввал мухчаҳо варам мекунад ва баъдан бошад пулакчаҳояш кушода шуда чӣ? Баргҳо ё гулҳо баромада ба чӣ? Ба дарозӣ қад мекашанд. ин таҷрибае ки нишон медиҳад ки чӣ хел аз мухча як навдаи чӣ? Нав ҳосил мешавад. яъне ки мухчаҳо варам карда ва дар натиҷа дарунбудагишон мебурояд ва аз ҳисоби конуси сабзиш, ки аз бофтаи ҳосилкунанда иборат аст, ҳуҷайраҳо тақсим шуда чӣ? Навда ба боло қад мекашад. Ва дар бораи сармухча ва бармухча гап мезанем. Сармухча яъне ки дар нӯги навда ҷойгир аст. Ва аз ҳисоби сармухча навда чӣ мешавад? Дароз мешавад. Ва аз ҳисоби бармухча навда чӣ? Шохаҳои зиёди паҳлӯӣ меброра. ин барои чиро мегзарем? Агар ҳамин лӯбои навдаро агар мо ҳамин сармухчаша бибурем, мухчаҳои бологиша агар бибурем, дарахт дигар чӣ? Ба паҳлӯ қад мекашад. Агар мухчаҳои паҳлӯишам бирем, дигар қадаш дроз намешавад. Мақсадам чӣ хеле кӯтах мехоҳем места. ин дар бораи чӣ? Мухчаҳа. дигараш дар бораи сабзиши бандӣ. Банд гуфта чира мегӯянд? Ҷое ки барг мечаспа. Сабзиши бандӣ дар кадом намуди растанӣ дида мешавад? Сабзиши бандӣ дар бамбук, дар гандум дида мешавад ва ё аз ҳисоби мухча не ва аз ҳисоби ҳамин чӣ? Тақсимшавии чӣ? Ҳуҷайраҳои банд дароз мешаванд. Барои ин хеле мегӯянд сабзиши бандӣ. То есть ки навда метавонад ки аз ҳисоби мухча дароз шава ё паҳн шава ва метавонад ки аз ҳисоби тақсимшавии ҳуҷайраҳои банд дароз шава. Ҳуҷайраҳои банд ҳуҷайраро мегӯянд. ҳуҷайраҳое ки ин ҳамҷа ҷойгиранд. ҳуҷайраҳое ки дар инҷа ҷойгир ҳастанд, ин ҳуҷайраҳое чӣ мегӯянд? Бандш мегӯянд. ва ин намуди сабзиши бандӣ дар гандум ва бамбук дида мешавад. Агар савол тиям,
ира бояд шумо ҷавоб битонем. ба ҳамин дарси 90 тамом шид. Презентатсияро дар телеграм мепартом. Дарои бихонед, видеоро дар ютуб тамошо кунед. Саломат ва сарбаланд бошед.